давоми 3 рӯз дар шаҳри устунаи Қазоқистон мусобиқаи Гранд-слам оид ба ҷудо баргузор гардид, ки дар рӯзи охири рақобатҳои инфиродӣ паҳлавонони вазни сангиндошта ба майдон баромаданд. Дар миёни варзишгарони ҷамъи 100 килограмм ду ҷудочии тоҷик Темур Раҳимов ва Шакармаҳмад Мирмаҳмадов рӯи татами баромаданд. Темур Раҳимов дар даври аввал озод буд ва рақобатро аз даври дуюм шурӯъ намуд. паҳлавони соҳибноми мо дар даври дуюм бо Жосеф Тереҳии фаронсавӣ сабқат карда пирӯзӣ ба даст овард ва роҳашро ба даври сеюм ҳамвор намуд. Дар ин мубориза Темур Раҳимов аз рақиби фаронсавии худ як сару гардан тафовут дошта бидуни мушкилӣ ба пирӯзӣ даст ёфт. паҳлавони дигари вазни ҷамъи 100 килограмми Тоҷикистон Шакармаҳмад Мирмаҳмадов бо мағлуб намудани Азамат Чотчаев ба даври дуюм роҳашро ҳамвор кард. аммо Шакармаҳмад Мирмаҳмадов дар даври дуюми рақобатҳои Гранд-слами Қазоқистон бо варзишгари соҳибном Гурам Тушишвили рақобат намуд. дар ин хубозмоии сахту сангин паҳлавони гурҷӣ ба пирӯзӣ даст ёфт ва Шакармаҳмад Мирмаҳмадов бошад рақобатҳояшро дар мусобиқаи мазкур ба поён расонид. дар даври сеюми рақобатҳои вазни ҷамъи 100 килограмм Темур Раҳимов бо варзишгар Валерий Эндовитский рақобат намуд ва бо ду вазари паҳлавони тоҷик ба пирӯзӣ даст ёфт. паҳлавони тоҷик Темур Раҳимовро дар даври ниманиҳоии мусобиқаи мазкур намояндаи кишвари Гурҷистон Саба Инанашвили ҷавон интизор буд. Темур Раҳимов бо ин рақибаш Саба Инанашвили муборизаи шадид анҷом дод ва як чолокӣ Темур Раҳимов имкон дод, ки рақибашро ба замин биафтонад ва роҳхати марҳилаи ниҳоии мусобиқаи Гранд-слами Қазоқистонро ба даст биёрад. дар рақобати ниҳоии ин мусобиқаи пурнуфуз Темур Раҳимовро чун Гран-прии Душанбе рақиби азалӣ ва оштинопазир Темирлан Башаев интизор буд. удовар мешавем, ки Темирлан Башаев низ дар даври аввал озод буд ва баъд аз он 3 ғалабаи паяҳам ба даст оварда ба финали мусобиқа роҳ ёфт. вақти асосии қувозмоӣ ғолибро миёни ин ду паҳлавон муайян карда натавонист ва дар вақти тиллоӣ Темирлан Башаев бо як ҳаракати саривақтии худ ва зарри ба даст оварда ҳамин гуна қаҳрамони Гранд-слами Қазоқистон дар вазни ҷамъи 100 килограмм гардид. Темур Раҳимов дар корномаи варзишии худ бори сеюм аст, ки бо Темирлан Башаев вомехӯрад ва ҳар се дидор ба нокомӣ дучор мешавад. ҳамин гуна Темур Раҳимов барандаи нишони нуқраи мусобиқаи Гранд-слами Қазоқистон гардид. дар корномаи варзишии худ Темур Раҳимов бори дуюм аст, ки аз Гранд-сламҳо нишони нуқра ба даст меорад. ҳамин гуна дар рақобатҳои вазни ҷамъи 100 килограмм нишони тиллоро Темирлан Башаев, зинаи дуюмро Темур Раҳимов аз Тоҷикистон, мақомҳои сеюмро бошад Крикбай Галюнҷан ва Валерий Индовинский ба даст оварданд. Silver, 5 bronzes. Wow, what a performance from them. Tajikistan, what a performance from them too, with gold and silver. Japan